Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. Меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз бонувони ҳунар, яке аз сарояндаҳое, ки бисёр ҳам маҳбуби дили мо, муаллимаи азизи мо, апаи Файзигул Юсупова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Хуб, боз мо як бори дигар аз шумо миннатдории худро баён мекунем, ки шумо вақт ҷудо намудед, ба барномаи мо омадед, ки мо дер боз интизориян ҳамин рӯз будем, ки шуморо даъват кунему ҳамроҳи шумо хӯрок омода кунем. Ташаккури зиёд, Отахонҷон. Аввалан, салому паёми худро ба тамоми тамошобинони телевизиони Сафина, ба ҳаводорони барномаи лазиз мерасонам ва гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамеша тансиҳат бошанд. Саломат бошед. Акнун имрӯз ҳамроҳи шумо чӣ омода мекунем? Бовар кунед, ман бисёр ҳам хӯрокҳои паҳрезиро дӯст медорам ва тасмим гирифтам, ки имрӯз як хӯроки франсузӣ бо номи рататуй. Рататуй. Бале, ки агар шумо огоҳ бошед, аз ҳамин филми тасвириам ҳаст. Бале, бисёр ҳам як хуб аст, филми тасвирӣ хуб аст ва хӯроки фикр мекунам, ки бисёр ҳам болаззат аст. Мечашем, дар охир баъд мебинем. Баҳо медиҳем. Бале. Ман, медонед, боз як бори дигар шоҳиди он гаштам, ки шумо дар ҳақиқат бисёрам зани пурҳунар будаед, ки ин гуна хӯрокҳои бисёрам душвор, рататуй, бинед, хӯроки фаронсавӣ. Хуб, аз чӣ оғоз мекунем? Ба мо аввал чӣ лозим мешавад, биед? Ба мо дар ҳозир аввал болгари сурх. Қаламфури булғорӣ мебинам. Бале, чеснок, баъдан се дона помидор. Помидор дар аввал? Дар аввал. Ва боимҷон мебинам дар инҷо чанд намуд. Ино не, ҳозир мо фақат болгариро бо чесноку ҳамроҳии помидор ба тафдон мегузорем, бале, барои соус тайёр шудан. Баъдан боз дигар коромона давом медиҳем. Биёед, акнун оғоз кунем. Саломат бошед. Ба шумо тахтача диҳам ё ки? Не, мо ҳозир фақат метавонем аз тафдон истифода барем. Бале. Хуб. Саломат бошед. Ман метавонам, ки қаламфури булғориро гирам. Болгарӣ мегирем, хел. Инора аввал мемонему? Ҳамин хел зинда. Зинда мемонем. Ин сирпиёзам пӯсташа намегирем? Не, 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 баъдан мегирем. Баъдан се дона помидор. Се дона помидор. Бале. Ҳамаша зинда мемонем, бинандагони азиз, барои соуса омода кардан. Баъдан равғани оливковое масло мегӯянд русо, равғани зайтун, равғани зайтун. Хел мемонем. Хуб, хуб, ина метавонем, ки камтарак ҳарораташа аллакай баландтар, дар ҳудуди 10 дақиқа монем. Бале, 10 дақиқа. Хуб, ҳарорати 120 дараҷа. Бале. Ана аллакай ана 10 дақиқа ва дуруст. Бале, мегузарем ба қафаси синаи мурғ. Қафаси синаи мурғ. Бале. Ба шумо тахтача диҳам акнун? Не, не. Не, ҳоло не, ҳоло не. Ҳоло ҳам не, ба тахтача ҳоли барвақт. Барвақт. Хуб, вай, Файзигул, ҳамин биёед ёдовар шавем аз ҳамон вақти наврасии шумо, ки чӣ гуна буд, чӣ хел буд, чӣ сабаб, кӣ сабаб шуд, ки шумо қадам ниҳодед ба ҳамин ҳунари сарояндагӣ? Бисёр дуруст қайд кардед. Ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, мегӯянд. Ман ки дар оилаи санъаткор ба дунё омадам, муҳити оилаи мо пур аз савту наво буд. Шодравон падарам бо хишак суруд месароиданд, модарам бо думра суруд месароиданд, бародаронам бошад аккордеону. Он вақто ин чизҳои асбобҳои барқӣ набуд, бо аккордеону бо тавлаку доираю. Ман фақат мерақсидам дар навозишҳои онҳо, бисёр рақсро дӯст медоштам. Аввал бори аввал, ки ман ба Филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев ба кор омадам, бо ҳайси ҳамчун рақсидан. Хато накунам, ки чӣ хеле ки аз суҳбатҳои шумо дар аввал, пеш аз сабти барнома ҳамроҳи шумо суҳбат кардем, гуфтед ки тӯли 31 сол мешавад, қариб ки 31 сол мешавад ки ман дар ҳамин даргоҳи муқаддас, дар ҳамин филармонияи давлатии кор фаъолият карда истодаам. Бале. Хуб, филера акнун мо гирем. Мо барои ин, Отахонҷон, намак лозим. Намак лозим. Бале, баъдан мурч лозим. Мурча ба фикр. Не, мурч. Мурчу инаш намак. Бале, ман каме намак мепошем. Ина мо дар тафдон мегузорем ё ки? Не, не, ҳозираш ба не. Ҳозир ин бояд намаку намак хӯрад. Намак хӯраду баъд мурчам илова мекунем. Бале, ин дуруст аст. Барои гӯшт бояд маззаи худа пайдо карданаш бояд аввал, баъд ина мепӯшонем, нас? Бале. Фикр мекунам. Хуб. Ана акнун шумо гуфтед ки дар ҳудуди ҳамон мегардонем. Ин тарафа мегардонем. Гуфтед ки дар ҳудуди оила буд, ҳама ҳунарманд буданд, бародарону падару модар. Дар ҳудуди ҳамон оила шумо аз ҳамон ҷо пайдо шуд шавқ ба Бале, баъдан бародарони ман, падару модарам қариб ки 35 сол дар театри фарҳангии шаҳри Ваҳдат кору фаъолият мекарданд. Дар ҳамон ҷо баъд ба бӯстон мешуд, чорабиниҳое ки дар муҳити ҳамон шаҳри Ваҳдат мешуд, онҳо баромад мекарданд ва ман низ аз фурсати ҳамонҳо истифода бурда дар ҳар як чорабинӣ баромад кӯшиш мекардед ки баромад кунед. Бале. Ва он вақт бародаро зид набуданд ё ки намегуфтанд ки дар вақте ки хурд будам зид буданд? Зид буданд. Вақте ки диданд ки баъд дар кружокҳои мактабӣ ман бисёр кружокҳо баромад мекардам, зид мебаромаданд, мегуфтанд ки намехонӣ, баромад намекунӣ, намерақсӣ. Ман баръакс, намак мехӯрад. Намак хӯрад. Бале. Хуб, анакнун ҳозир мегузарем ба тахтача. Тахтача, анакнун навбати тахтача расид ки мо аз аввали барнома тахтача тахтача гуфта истодем. Навбати инам расид. Инаш аз шумо, инаш барои ман. Инҷо корт. Ана ин корт барои шумо, ин корт барои ман. Албатта боз як зарфи дигар. Як зарф. Ана. Бинед, аллакай ҳамаи ҷойҳои зарфҳои моро апай Файзигул омӯхтан, медонанд ки чӣ дар куҷо. Бале. Ман ҳамин буқлаҷонои вай истифода мебарем. Ҳамин намудаша аз ин ҳам, аз буқлаҷони сиёҳ ҳам, аз ҳамаш истифода мебарем. Инаш ҳам лозим мешавад? Бале. Хуб, Файзигул, вақте ки диданд ки шумо ки ҳамин аз ҳунари шумо бохабар шуданд, диданд ки баъд намешавад. Ё намешавад, ба иҷозат доданд. Рӯзҳое мешуд ки ман дар кружокҳо баромад мекардам, ҳатто аз саҳна маро бароварда меоварданд. Бародаронам ки бале, аз мобайни сурудам мешуд, маро гирифта ба хона меоварданд. Лекин ман кӯшиш мекардам, дар деҳаамон ягон тӯй мешуд, ягон маърака мешуд, ҳатман ман гурехта мерафтам аз бародаронам, дар ҳамон тӯй суруд мехондам. Ҳама интизорам мешуданд, фикр мекунам ки. Бале. Бисёр шавқ доштам, орзу мекардам ки ҳамин овозхон бошам. Аз ин тамом. Асос ҳамин аст. Бале. Фикр мекунам ки аз ин тамом. Инояшам метавонем як тараф гузорем. Як тараф гузорем. Аз ин агар шумо ёрдам кардани бошед, марҳамат. Албатта, албатта. Чун гуфтед ки аз хурдӣ шавқу рағбат доштед ба ҳунари сарояндагӣ, ва кӣ буд ҳамон вақта ки зиёдтар сурудояшро гӯш мекардеду зиёдтар ба ӯ дар аввал ҳатман мешавад ки ба ягон кас тақлидам мекунед? Бале, бале, ман бисёр санъату ҳунари болои устоди ман Сафаргул Юсупованро дар ҳамон давра бисёр ҳам машҳуру дӯстдоштаниву то имрӯз дӯсташ медорам, мухлисони хешро дорад ва дӯсташ медорем зиёд. Мухлиси овози ҳамон кас будам ва тақлид мекардам ба хондани сурудҳои Сафаргул Юсупова. Ва имрӯз бошад ҳамчун устод боз ман аз он кас тавсия мегирам дар бисёр сурудҳоям, дар бисёр баромадҳоям. То имрӯз? То имрӯз. Баъдан бори аввал маро соли 1990 ки ман дар синфи 11 мехондам, устод Сафаргул Юсупова бо ҳамроҳии Устоди боз хато намекунам, устоди ман Неъматуллои Асрорӣ. Устоди шумо? Бале, маро оварданд ба ансамбли фолклории этнографии Ганҷина, ки дар он ҷо бо роҳбарии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон устод шодравон Зафар Нозим. Ва ман духтараки бисёр ҳам кӯшиш мекардам, ки бисёр чизҳоро омӯзам. Дар ҳамаи ҷо? Дар ҳамаи ҷо, бале. Бисёр кӯшиш мекардам, ки рақсро омӯзам. Аз ин бисёртар мемонем, Тахонҷон. Бале, чунки маззаи инам дигартар, бомаззатар. Баъд омадам ба ҳайси раққоса ба кор омадам. Бисёр дар рақс бисёр шавқ доштам, шавқи зиёд доштам. Баъдан омадам дар ҳамин ҷо ба ҳайси раққоса ба кор даромадам ва бисёр чусту чолок будам. Ва вақте ки ҳунармандо сурудҳои вай месароиданд, бисёр сурудҳои барои ватану барои сурудҳое ки дар ансамбл вай мешуд, фолклорӣ, ва кӯшиш мекардам, ки дар ҳамон рақсиданамам бо овози баланд бо ҳамроҳи ҳунармандо сурудам хонам. Бале. Баъд як рӯз шуд ҳамин хел, як рӯзи вай шуд, ки устод Сафаргул Юсупова каме бемор буданд ва он кас суруди бо чарха, суруди «Дилакам зардоб шуд аз чахчахи бофандагӣ» месароиданд. Баъд ҳамин ман бисёр ҳам худамро дар пеши устод Зафар Нозим, падари азизам, кӯшиш мекардед? Бале, кӯшиш мекардам. Баъд гуфтам, хай, апай Сафаргул нестанд, устод, биё ман хонам. Апай Сафаргул нестанд, биё ман хонам. Баъд гуфтанд, ки хай, кани хон, я бинем. Аз ҳамон рӯз суруда ки сароидам, баъд устод Зафар Нозим гуфтанд, ки аз ҳамин рӯз дигар рақс намекунӣ, ту суруд суруд мехонӣ. Ин маҳз ҳамин сабаби сарояндагӣ, ба сарояндагӣ қадам намудани шумо устод Зафар Нозим буда. Бале. Хуб, хеле хуб аст, ки устод ҳунари шуморо дар ҳамон вақт хуб дастгирӣ карданд. Бале, хеле хуб аст. Хуб, Файзигул, мо боимҷона майда кардем, чӣ хеле ки шумо гуфтед. Акнун мегузорем ба қисми Боимҷонам ҳамин чӣ хеле ки қафаси синаи мурғро намак пошидему намаку мурч мурч пошидем, инам ҳамин хел мепошем. Рататуй. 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 Ин хӯроки паҳрезӣ аст, Отахонҷон. Хеле ҳам маъмул аст дар Аврупо, дар тамоми давлатҳо, фикр мекунам. Агар метавонанд бонуҳои мо, занҳои мо, агар тамошо карда истода бошанд, бисёртар аз ҳамин хӯрок истифода баранд, ба фарбегӣ роҳ намедиҳад. Бале. Бале. Ин ба саломатӣ ҳам, фикр мекунам, фоида дорад. Хуб, ин яке аз ҳамон сирҳое ки апаи Файзигул сирҳои ҷавонӣ. Ҷавон аст. Ин яке аз ҳамон сирҳо аст, ки хӯроки парҳезӣ истеъмол мекунад, рататуй. Бале, бо ҳар яке ина ба ними дигар мегузорем. Бале, медонед, бинандагони азиз, шумо метавонед, ки аз ҳамин барномаи лазиз ҳар гуна хӯрокҳоро Бале. омӯзед, чунки рататуйро бинед, ки ин ҷо ҳамаш фаҳмо, ҳамаш ҷобаҷо. Бале. Ана бо ин тарафаш ҳамин бале чапагардон мекунем. Фикр мекунам, ки дар тафдонам омода шудӣ. Бале, 10 дақиқа. 10 дақиқаам гузашт. Бале. Акай, ина хомӯш кунем? Бале, хомӯш мекунем. Ана, бинед. Дуд баромад. Инаира файзигул мегирем. Вай вай, рататуй, хӯроки фаронсавӣ. Фаронсавӣ. Метавонем дар болои ҳамон намонем, гузорем. Бале, мана болгарии моам тайёр шуд, помидорам, чеснокам тайёр шуд. Анаку мо як зарф мегирем, Отахонҷон. Зарф барои? Барои инҳоро пӯст кардан. Пӯст карданаш. Бале. Хуб, апай Файзгул, вақте ки гуфтед, ки шумо дар ҳамон деҳа месароидед, дар тӯю дар маъракаҳо, гурехта аз бародаронатон, ва баъдан, баъд аз хатми мактаб, ба донишкадаи, хато накунам, давлатии фарҳанг ва санъат як бора дохил шудед ё ки? Бале, ман вақте ки ба кор омадам, Баъдан тавсияи устод Зафар Нозим буданд, ки албатта бояд ки барои ҳар як шахс, барои ҳар як ҳунарманд доштани ҳамун диплом шарту зарур аст, бале, барои оянда. Баъдан ман ҳуҷҷатҳоямро ба Донишкадаи санъат супоридам. Унҷо устодо кӣ буданд? Устодо дар он ҷо устод Мирахмедов буданд. Ман факултети режиссёриро тамом кардам. Дар он давраи ман, бале, шодравон устоди гиромӣ Раҷамат Амиров буданд, бале, ректори донишкада. Баъдан, баъди хатми он ҷо, боз ҳуҷҷатҳоямро ба Донишгоҳи миллӣ супоридам. Донишгоҳи миллӣ ҳам? Бале, бале. Ва баъдан ба куҷо боз супоридед? Баъдан боз бисёр ҳам аз хурдӣ завқ доштам барои ҳамин ҳамшира шудан, духтур шудан, боз ба Донишгоҳи тиббӣ супоридам. Баъдан боз супоридед ба Донишгоҳи омӯзгорӣ ва баъдан боз супоридед ба Донишгоҳи техникӣ? Не, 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 инҷош не. Дар ният ҳаст, лекин дар ният то ҳол ҳаст. Лекин афсӯс, ки умр кӯтоҳтар аст. Аммо мегӯед, ки ҳоло ҳам дер нашудааст. Ҳоло ҳам дер нашудааст, лекин бояд, бале, бояд хондан дар кор. Аз хондан ҳеҷ кас вай намешавад. Ина ҳозир мо мегирем, пӯст мекунем? Бале. Пӯст мекунем? Бале, камтар хунуктар шавад, пӯст мекунем. Ин бинед, ман хато кардам, ба шумо ягон чиз надодам барои гирифтани ҳамин. Ман беҳтар аст. Беҳтар аст, метавонед? Бале, бале, ёфтед. Ёфтему, лекин ина кушода. Наметавонем, манам хел пӯст мекунем, Отахонҷон. Ана, дидед, хайрият, ки домодо ҳастам. Хайрият, ки не, аку хӯришҳое, ки барои худомон вобастагӣ дорад, хӯрокҳои миллии тоҷикӣ, инро ҳар як кадбонуи тоҷик метавонад пухта. Ва боз ҳам боз ин хӯришҳоро агар ёд гирӣ, бо беҳтар аст, бале. Биёед, ба шумо кӯмак кунам. Анаку барои мо вай дар кор, Отахонҷон, қимакунак. Яъне ҳам блендер. Блендер, бале, бале. Хуб, биёед, блендер инҷа мо аллакай омода карда мондем, ки апаи Файзгул ба мо пеш аз барнома гуфтанд, ки бояд ҳатман блендер бошад. Бошад. Бе блендер намешавад кор. Ана, мо блендерам овардем. Отахон кӯшиш мекунад, ки бисёртар барои ман савол диҳад. Ман ҳуши Отахонро бо бисёртар ба хӯриш ҷалб мекунам. Бале, ва ман интизорам, ки зудтар ҳамин хӯриш, хӯроки имрӯза омода шавад, чунки рататуй ин хело ҳам, боз як бор дигар мегӯям, ки маъмул аст ва чашидани ин хӯрок ҳам, фикр мекунам, ки ҳама интизор. Иншолло, иншолло, насиб бошад, мечашем. Мечашем. Иншолло. Мана ин помидорро. Ин гарм аст, шумо чӣ хеле бо дастоятон. Охи, зан барои чи аст? Бале. Зан ба ҳамаи вазнинии зиндагиву ҳаёту чиз тобовар аст. Ба ҳамин хотир мо бояд тобовари ҳамаи паҳлӯҳои зиндагӣ, гармиву хунукӣ бояд бошем. Бале, ва имрӯз боз як бор дигар боз мегӯям, ки шумо ҳам дар сафарҳои ҳунарӣ бисёртар қарор доред, дар эҷодиёт ҳастед ва аз пухтани ҳамун хӯрок дар хона, фикр мекунам, ки хафо намемонед. Бовар мекунед, агар ман росташро гӯям, агар хӯрокҳое, ки бори аввал мепазам, кӯшиш мекунам, ки ҳамонро пазам. Лекин шукр мекунам, шукргузор ҳастам, ки духтаракҳои зебоям, келинҳоям барои ман, маро ҳатто намемонанд, ки ман ба тарафи ошхона равам. Бале, барои ман бисёр хӯрокҳои болаззат мепазанд. Аммо мо имрӯз мебинем, ки бисёр ҳам хӯрока ҳам бо ҳамун нозукиҳояш шумо омода карда истодаед барои мо. Намегӯед, ки бинад, ягон кас намегӯяд, ки апаи Файзгул кам ба ошхона меравад. Бале, кӯшиш мекунем мо. Фақат бисёртар дар вақти Рамазон кӯшиш мекунем, ки хӯрокҳои болаззат пазем, ҳамроҳ шида хӯрем. Бале, моҳи Рамазон. Дигар ин вақтое, ки мо барои худ ҷудо мекунем, ҳамеша аз пайи эҷод ҳастем, аз пайи такопӯе ҳастем, ки як суруди тозае эҷод кунем, мақбули мухлисон гардад. Ба консертҳо, сафарҳои ҳунарӣ дорем. Боз ҳам дар пеш ҷашни Истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки ҳар як тоҷикистонӣ фахр аз он дорад, ки имрӯз дар фазои гулгулшукуфони Тоҷикистони зебои азизамон умр ба сар мебарад. Ва ман низ ҳамчун як зан, ҳамчун як модар аз ин фазо бисёр хуш ҳам аст ва шукргузор ҳастам, ки ман зани тоҷик ҳастам. Чунки ин ҳамун сулҳу ваҳдати миллӣ аст, ки имрӯз мо ҳамроҳи шумо хӯрок мепазему механдем. Як тинҷиву оромӣ мо беҳ аз ҳамаи ҳамин, чӣ гӯям, куфти зиндагиро мебаровардагӣ. Агар ба Душанбеи мо ба сайру гашт бароӣ, фикр мекунӣ, ки ё дар Дубай ҳастӣ, ё ки ягон дар давлати хориҷа ҳастӣ. Дигар шарт нест ба дигар ҷо сафар кардан, ба фикри ман. Ин ҳамаш ватани зебои азизи мо, ин ҳамаш аз вобастагие, ки вай дорад барои ҳамаи мо мардуми тоҷик, Пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти кишварамон, падари ғамхорамон муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон аст. Имрӯзҳо барои махсусан ҳамин мо ҷавонон бисёр ҳам ҳамин чӣ бошад, дар ҳама ҷо ҳамин боширавӣ ҳама бо ҳамун сиёсати пешгирифтаи Пешвои муаззами миллат дастгирӣ мекунанд ҷавонон. Хеле хуб аст барои махсусан мо ҷавонон имрӯз. Ва шумо метавонед, ки аз ҳамун суруде, ки аввалин маротиба шумо сароида будед, дар айёми аввалин маротиба ба саҳнаи касбӣ баромаданатон, аз ҳамун камакак сароид барои мо, барои мухлисони барномаи Лазиз? Ман бори аввал якумин суруде, ки барои саҳнаи бузургтарини саҳнаи калони калон баромад карданам, устод, роҳбари мусиқии ансамбли Ганҷина, устод Ҳасан Ғафуров буданд, пешниҳод карданд суруди шеъри устод Муҳаммад Ғоиб, шоири бисёр ҳам дӯстдоштанӣ. Аввалин бор бо ансамбли фолклории Ганҷина дар хонаи радио ман сабт кардам. Ин соли 1994 буд. Соли 1994. Бале, суруди «Бигзарад». «Бигзарад» метавонед камакак? Чаро не? Ранҷи роҳу дарди роҳат бигзарад, ғуссаву фарёду оҳат бигзарад, кинаҳое ки нахоҳад бигзарад. Эй дили ман, эй дили ман, бо умеде зинда бош, эй дили ман, зинда бош. Саломат бошед, бисёр ҳам садои ширин доред, боз як бор дигар мегӯем, ва ки мо ҳамин ошиқи садои шумо ҳастем. Анакун, Отахонҷон, инҳоро бояд гирему ҳамаи фарқ надорад, инҳоро дар даруни ҳамин блендер, бале, меандозем. Блендера бояд дар барқ бояд пайваст кунам. Ана, анакун, Отахонҷон, дар ин каме намак мепошем. Намак, соус. Ва ҳамин шумо пеш аз вақте ки мо шуморо даъват кардем, гуфтед, ки як намуд хушбӯйкунанда, приправа ҳаст, ки ин франсузӣ аст, бале. Орегано. Орегано, бале. Каме дигар аз ин мепошем. Инам ҳамин маза ҳам хушбӯю, ҳам болаззат. Мазаша боз ҳам, фикр мекунам, болаззаттар. Бале. Баъдан боз, Отахонҷон, як банча гашнич. Як гашнич. Бале. Ана гашничам мо инҷа дорем. Бале, манам хел сиҳат меандозем. Ина сиҳат медозем, омон худаш вақти омӯхта намаша майда. Баъдан боз дар ин ҷо мо дорем соки помидор. Томатный сок мегӯем. Бале, шарбати помидор. Шарбати помидор. Инам барои ҳамин буд, аслан фикр кардем, барои чӣ. Бале, меандозем. Ҳамаша? Бале, ҳамаш. Ҳамаша. Анакун боз мо оби ҷӯшомада дорем. Дар ҳамин яктаи дигар мегирем. Тахонҷон, мана меандозем. Ҳамин як зарф? Бале, як зарф. Хуб. Пур мекунем. Пур мекунем. Пур кунем? Бале. Хуб. Инашро ҳам дар даруни ҳамин меандозем. Якто бас? Бас. Баъдан Даҳонашро мепӯшем. Сарпӯша мепӯшему мебарем ба назди худашон ҳаминҷо. Ана. Шумо гуфтед, ки ина бояд камтар рангаш сафедтар шуд. Бале, бале. Дар ҳақиқат. Бале. Бояд ки ҳамаи ҳамон чизое ки мо дар даруни андохтем, бояд ки майда шавад. Майда шавад. Ва рангаш ҳам гуфтед сафедтар мешавад, дар ҳамон вақт мефаҳмем ки хуб. Ана акнун мегузорем ба қисми чӣ? Ба қисме ки ҳозир мо бояд ки монем, тафдонро гирён кунем барои тобара монем. Бале, қафаси синаи мурғ бирён кардан. Бале, бале. Хуб. Биёед тафдонро мо гирён кунем. Ана ҳарорати баланд, а? Бале, камтар гарм шавад ин, баъд равғанро меандозем. Ва биёед, медонед ман аз шумо чиро пурсидан мехоҳам? Шумо дар вақте ки шуморо даъват намудем, гуфтед ки маҳз бояд равғани зайтун бошад. Бале. Занҳои мо медонанд, ин равған равғани зайтун аст. Мо оливковый масло гуфта мешиносем занҳо. Ин бисёр ҳам дар давлатҳои хориҷа аз дигар равғанҳо истифода намебаранд. Маҳз аз ҳамин равған дар ҳамаи хӯрокҳо истифода мебаранд, чунки навишта шудааст ки дар ҳамон вай мехонем танзимаш бисёр ба меъда фоидаовар аст. Ба ҳамин хотир аз ҳамин истифода мебарем. Ба меъда фоида меорад барои ҳамин. Барои ҳамин. Ва медонед, бинандагони азиз, метавонед ҳам аз дорухонаҳо ҳам зайтун дар ҳама ҷо ёфт мешавад. Дар ҳама ҷо ёфт мешавад. Бале. Каме ҳозир тафдони мо гармтар шавад. Бояд гармтар шавад. То гарм шудани ҳамин тоба тавсия диҳед барои ҷавонони имрӯза, барои ҷавондухтароне ки нав қадам монда истоданд ба ҳунари сарояндагию ҳунармандӣ умуман. Чӣ тавсия медиҳед? Тавсия чӣ тавсия? Ман мехоҳам ки ҳамаи ҳамин ҷавононе ки ба ҳунари санъат, ба ҳамин санъати миллии тоҷикона қадам мегузоранд, аввалин дараҷа бояд ки либоси миллии худро гум накунанд, тоҷик будани худро гум накунанд, тақлид ба дигар либосҳои аврупоӣ накунанд ва баъдан боз мегӯем ки бо шоирон ҳамкорӣ кунанд, бо оҳангсозон ҳамкорӣ кунанд. Ва ин ҳунар як чизе ҳаст ки тез ба даст меорӣ ва тез аз даст меравад. Хоҳанд ки агар ҳамеша дар санъати тоҷики асил бимонанд ва бештар ҳамин гуфтаҳои маро бо ҳамкорӣ бо устодон кунанд. Чунки мо ҳамин дар ҳамаи ҳамон клипҳои шумо дидем, наворҳое ки клип намудад ҳамон сурудҳои худатона, дар ҳамон ҷо мо ҳамаша дидем ки ҳамаш ҳамон либосҳои миллӣ шумо фақат муаррифӣ мекунед, либосҳои миллии зебои тоҷикона мепӯшед. Ва ин хеле хуб ва тавсияи худи апаи Файзигул ҳамин аст ки ҳунармандон зиёдтар истифода баред аз либосҳои миллӣ. Бале, ман бисёр дӯст медорам либосҳои миллиро ва имрӯз ки бинед боз ҳам бо чакани миллӣ, яъне ҷашни фалак ҷаҳонӣ шуд. Ин ҳама чи аст? Ҳама барои мо, барои ҷавонон, яъне боз ҳам як тавсия аст ки муаррифӣ намудани либоси миллӣ. Хуб, ана ин бале, гарм шуд. Гарм шуд. Тафдони мо ҳам, бинандагони азиз, гарм шуд. Бале, ҳамон равғане ки бисёр ҳам ҳар дуям таъриф кардем, ҳамонро чӣ хеле ки тухм мепазӣ, қадар камакак равған лозим. Бале. Хуб. Ана бинед ки ин бале якҷоя нашуд. Як бӯи хуб дорад ин равғани зайт. Бинед, ана кифоя аст. Хуб. Ана акун мо мегузорем ба қафаси синаи мурғ. Қафаси синаи мурғро мо ягон чизе ки барои тоб додан хуб дорем, дорем. Ана бояд хуб, ана инҷо барои қафаси синаи мурғ мо аллакай омода карда монда будем барои тоб доданаш. Бале. Ина метавонем дар инҷо баъд дар охири барнома хӯрока хӯрдаву баъдан мешӯем. Ана акун ҳозир мо Отахонҷон мегузарем барои тайёр кардани бақлаҷонҳо. Ҳамун боимҷонҳо? Боимҷонҳо, бале. Хуб, бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки имрӯз дар меҳмонии барномаи Лазиз бо Отахони Алоуддин сарояндаи хеле маҳбуб Файзигул Юсупова омаданд ва мо аллакай ними хӯрока омода кардем ҳамроҳи шумо, ки хӯрок ном дорад рататуй, хӯроки фаронсавӣ. Акун ин хӯрока, Отахонҷон, гап задем, ҳоли мардум дарав филми тасвириро мекобад, ин чӣ намуд хӯрок бошад. Фикр мекунам, ки ҳамон қисми зиёди бинандагон аллакай филми тасвирӣ хеле маъмул аст. Бале, тафтонро мекушем. Ина хомӯш кунем. Хуб, хомӯш шуд. Ана акнун ози, Отахонҷон, як банча гашничи дигарро мегирем. Гашнича гирем. Бале, ман дар ин ҷо майда мекунам. Шумо резам кунед, биёед, ман ин чизои зиёдтиро мегирам аз ин ҷо, шуморо холӣ мекунам, чунки кор барои шумо осонтар шавад. Ташаккур. Ана имрӯзҳо ба чӣ корҳо зиёдтар машғул ҳастед? Ман, бовар кунед, бисёри бисёри вақтамро фақат аз пайи эҷод. Боз ёдовар мешавам, ки дар пеш ҷашни истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Кӯшиш мекунам, ки ягон суруди тозае ба баҳри Тоҷикистони азизам, баҳри ватани азизам бозам пешкаши мухлисон гардонам ва боз ба ноҳияҳо мехоҳам сафар кардан, ба ноҳияҳои дурдасти худамон, бахшида ба ҷашни истиқлолият консертҳои тозаи худро пешкаши мухлисон гардонам ва мехоҳам ҳамеша суруд сароям. Суруд мо ҳам хело интизори он ҳастем, ки зудтар ҳамун консертҳои шумо шаваду мо равему дар он ҷа ҳаловат барем аз суруди шумо. Боз тасмим дорам, ки ба наздикӣ ба шаҳри Роғун сафар кунам, то ки ба ҳамаи ҳамун коргарони ГЭСи Роғун як консерти пуршукӯҳ баҳри онҳо, барои болидагии хотири онҳо пешкаши онҳо гардонам. Аввал гашничро мечӯшем. Бале, хуб, мечӯшем хел, баъдан боз аз ҳамин ин ҳамин аз болояш мерезем. Мерезем. Бале, бисёр намерезем, ҳамаи ҷояш пур шавад, холӣ намонад. Бале. Фикр мекунам, ки ман зиёдтар рехтам, яки ҳеҷ гап надорам. Камакаки дигар кифоя. Кифоя аст. Бале. Акнун мегузорем ба қафаси синаи мурғ. Бале, қафаси синаи мурғ. Қафаси синаи мурғро манам хел мегирем, Тахонҷон. Дар болои бале мегузорем ҳамон табақчае, ки ҳамон хӯроке, ки омода намудем, мегузорем ва баъдан мегузорем ба тафдон. Не, бо аз болояш фольгаро мепечонем. Бояд фольга кунем. Бале. Фольга ҳам бояд кунем. Мо дар ин ҷо дорем фольга. Фольгаи мо ана, дидед, бисёр фольгаи нағз. Хуб, биёед аз ҳамун суруди тозаэҷоди худатон, ки каме пеш дар борааш суҳбат карда будем, аз ҳамун каме сароед барои мо. Чаро не? Э Тоҷикистонам ватан, доруву дармонам ватан, э Тоҷикистонам ватан, доруву дармонам ватан, э давлати овозадор, эй бахти хандонам ватан, ҷонам ватан, ҷонам ватан, васфи ту мехонам ватан, ҷонам ватан, ҷонам ватан, васфи ту мехонам ватан. Саломат бошед. Чӣ қадар ҳамин боз ҳам боз ҳамин зиёдтар аз сурудҳои шумо дар васфи ватандӯстиву ватанпарастиву сулҳу ваҳдат. Гуфтам, чӣ қадаре хонем, кам аст. Бале. Хуб, фикр мекунам, ки аллакай омода шудааст. Як бор бинем. Биёед. Мебинему аму дастпӯшак. Дастпӯшак ҳам фаромӯш накунем, ки ин гармтар аст. Медонам. Мо гуфтем, ку дар аввал намесӯзем. Аввал инро хомӯш кунем. Аввал биёед хомӯш кунем. Бале. Ошхонаи фаронсавӣ. Яъне бинед ҳам чӣ қадар иштиҳоовар шудааст ин хӯрок. Ана акнун ҳозир мо метавонем ки аз помидор бодринг як ягон мисли хӯриш, бале. Бале, не ягон зебогӣ барои болои. Хуб, ба шумо табақча диҳам? Бале. Биед. Ана ҳозир ман ба шумо медиҳам. Ин фикр мекунам ки кӯмаки ман ба шумо лозим нест. Лозим аст, чаро не? Биед. Ана мисол бодринга гирифтем. Манам хел акун ин бо чӣ хел гӯям? Ин барои ороиш. Ороиши рӯи хӯрок. Бале. Апай Файзгул, ҳамин зиёде аз сарояндаҳои имрӯза пешам буд ва михел ҳаст ки бояд бо як асбоби мусиқӣ сароянд, навохта тавонанд. Шумо метавонед ягон асбоби мусиқиро навозед? Ман чӣ хеле ки дар аввал гуфтам, касби модарии ман думра буд. Думра. Думраро бисёр дӯст медорам ва кӯшиш мекунам ки дар ягон ҷамъомадҳое ки мисол байни занҳо аст бо думра суруд сароям ва дар хонаам бештар вақтҳои холигии худро бо думра сарф мекунам ва асбоби барқӣ, яъне ямаха мегӯем, каме ҳам бошад барои худам навохта сароида метавонам. Баъд зарбиҳоро бисёртар дӯст медорам, менавозам. Хеле хуб, ҳам аз уҳдаи навохтани думра, ҳам аз уҳдаи навохтани асбоби мусиқӣ, яъне ҳамон фортепиано. Бале, бале. Бинед чӣ қадар зебо карданд. Бале. Ва боз як бодринги дигар, як помидор. Помидор, бале. Хуб, ман мебинам ки шумо ҳам ҳамин дастотон гул будааст, мисли ҳамон чӣ хеле ки мегӯянд. Як матале аст дар байни мардуми мо. Бин чӣ қадар зебо. Ташаккур. Ин ҳамаш маҳсули дасти апай Файзигул Юсупова. Чӣ қадар зебо кардан, чӣ қадар бо ҳамон нозикиҳо ҳамин помидорро реза кардед, ман дар ҳайрат ҳастам. Ин хеле хуб аст, хеле ҷолиб аст. Ана акнун мегузарем ба қисми ки мо қафаси синаи мурғро хел бо чӣ хеле ки боимҷонуро майда карда чиндем, ҳамин қафаси синаи мурғро ҳам хел майда карда бояд майда кунем. Бале, мечинем. Барои рататуй. Рататуй. Бинед чӣ қадар хӯриши зебо, боз ҳам боз мегӯям ки дар ҳайрат ҳастам. Саломат бошед. Бид. Манам хел. Аҳа. Акнун бинед бинандагони азиз ки мурғам апай Файзигул бо ҳамон як нозукӣ реза карданд. Акнун ина бояд чӣ кор кунем? Дар болош гузорем? Чӣ хеле ки гуфтем, ранги боимҷон ҳам хел дар болош мегузорем. Мегузорем, бале. Хӯрокро ҳамроҳи апай Файзгул мо омода кардем. Ном дорад рататуй. Дар аввал ҳамон боимҷона майда кардем, ҳамон мисли даврашакл ва як соус омода кардем. Дар соус буд қаламфури булғорӣ, буд помидор, буд сирпиёз ва гашнич. Бале. Ва гирифтем дар тоба ҳамон равғани зайтуну. Равғани зайтун бояд ҳатман истифода барем дар ҳамин хӯрок. Хуб, бинандагони азиз, акнун хӯрок омода шуд. Вақти аз ҳама муҳими барномаи мо чашидан ва баҳо додани ҳунари апаи Файзигул бону. Марҳамат. Акнун ҳозир хӯрокам мечашему баҳо медиҳем. Ҳамроҳи телевизиони Сафина бошед. Бинандагони бисёр ҳам гиромии телевизиони Сафина, акнун бинед ки хӯроки бисёр ҳам зебо, ки барои вайрон кардани ин зебоӣ дилат намешавад ки ин хӯрока вайрон кунем, ин зебоиша хӯрӣ чашем. Акнун бояд мо чашему баҳо диҳем, чун барномаи мо ҳамин гуна аст, баҳо додан. Чашидан ва баҳо додани ягон меҳмони мо. Марҳамат, шумо чашед. Аввал шумо, баъд ман. Хуб, биед, камакак аз ҳамон боимҷон мегирему камакак мурғ мегирем ва мечашем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Бинед, дар ҳақиқат чӣ қадар маззаи хуб, маззаи бомазза аст. Гӯем, хато нагӯем, дар ҳақиқат дастои шумо гул будааст, чунки бонуи ҳунарманд ҳастед. Чӣ қадар хӯроки зебо, хӯроки болаззат пухтед имрӯз барои мо ва маззааш ҳам нотакрор аст. Саломат бошед. Боз як бор дигар миннатдор ҳастем аз шумо, ки шумо имрӯз вақт ҷудо намудед, ки мо шуморо дер боз як бор дигар мегӯям, ки интизор будем ва чунки корҳои шумо хело зиёд аст, чунки дар эҷодиёт ҳастед. Саломат бошед боз як бор дигар. Ташаккури зиёд. Ман бори дигар боз арзи сипос ба ҳамаи шумо барои даъват. Ва ҳунарманд ҳамеша тайёр аст барои мухлисон, барои тамошобин. Бояд омода бошад, ки мо барои мардум ҳастем. Ва барои ҳамаи мардуми Тоҷикистони азизам бори дигар ҷашни истиқлолияти давлати Ҷумҳурии Тоҷикистонро табрик мегӯям. Ба тамоми мардуми азиз тансиҳатӣ, хонаободӣ, умри дароз таманно дорам. Саломат бошед. Манам аз фурсат истифода мебарам ва бинандагони азизи телевизиони Сафина таманнои онро дорам, ки бигзор ҳамеша дар лабонашон ханда бошад, ҳамеша шод бошанду дар хонаашон хурсандӣ бошад. Бо телевизиони Сафина бимонад. Хайр, то барномаҳои оянда.